салом алайкум дӯстон, бардором ва тамошобини ҳамашаи канали мо. Дӯстони азиз, ҳамакаса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳои нав-навро ба навор гирифтем ки пешкаши шумо мегардонем. Дӯстони азиз, касоне ки нав ба канал медарон, меҳмон ҳастанд, аз ҳаматон хоҳиш обуна шавед ва подписатсия кунед, лайк монданро фаромӯш накунед, зангонаи каналро пахш кунед, зеро ин ки аз видеоҳои нави мо ҳама рӯза дӯстон бохабар бошед. дӯстони азиз, касоне ки мошин, хона, замин, квартира умуман чӣ маҳсулоте дошта бошед, ҳатман дар номерҳои рӯи экран буда муроҷиат кунед. Дар номерҳои ватсаи мо барои реклама сурати маълумоташро равон кунед. Иншоаллоҳ мо дар навори оянда реклама мекунем. дӯстони азиз, дастгирии канали моро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии канали мост. тамошои бо фароғат наворро то охир тамошо кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. бародари тоҷикмон интернет-магазин дорад ки беҳтарин чизҳо ҳастанд. Болгарка, ананабори ключ, шурупавиёр бародора, ҳама намуди чизҳо ҳастанд. Беҳтарин чизҳо бародора ҳастанд. сварочный аппарат ҳам аст. агар ба шумо чӣ хеле ки мақсад асбоб заркортон бошад, ҳатман дар омада дар ватсапашон нависед. иншоаллоҳ ки пешкаши кофта ёфта пешкаши шумо мегардонад. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия бародаро бесплатный ҳаста. ройгон касоне ки агар аз номи канали мо салом расонанд, бесплатный бародор ҳастанд ва скидкаи хуб мекунад. дӯстони азиз, агар ба шумо ба тоҷикистон дар коротон бошад, тоҷикистонам рой мекунад бародоро, ба тамоми шаҳрҳо ноҳияҳош рой мекунад. занг бизанед бародоро. дӯстон, мегузарем ба якумин мошини фурӯши ҷип мусо 3 ҳаста ки соли баромади 2003 сола, коробкаш механик, сӯзишвориш дизел, объем моториш 2,9 литр, коробкаш механик. мошин қарор дар ноҳияи Раш, наша 50,000 сомонӣ мега, боз муомила дорад. номерҳои соҳибиш дӯстон монага, номерҳои ватсапшан кадоме ки мақсад ҷип мусо харид бошад, дар номерҳои рӯи экран буда занг бида маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш пурсон шавед. дӯстони азиз, дуюмин мошини фурӯшимо BMW пятёрка ҳаст ки соли баромади 2004 сола, объем моториш 3, коробкаш автоматик, сӯзишвориш бензини холӣ. мошин мега ҳуҷҷат дорад, 4 та баллони нав, краскаталар нестай, мақсад ки ҳамаш қоидави салон тоза. мошинча мега дӯстон бениҳоят мақсад состоянияш тоза, қарор дар шаҳри Душанбе, 1 сола ҳуҷҷат дорад. наша 63,000 сомонӣ мега, боз муомилат дорад. аз номи канали мо ҳатман салом расонед дӯстон. иншоаллоҳ боз муомилат дорад. ҳамаш қоидави 4 та электропакет лук дорад. хулоса мошинча тозаҳай. марҳамат дӯстони азиз, номерҳои ватсапашон муроҷиат кунед, маълумоти аниқтарашро аз худи соҳибаш дастрас кунед. Nissan Qashqa ҳастай, соли баромади 2008 сола, объем моториш 2,2 литр, коробка передачи автоматик, сӯзишвориш бензини газ. мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад. қарор дар ноҳияи Мастчоҳи Нав дӯстон. қарор дар ноҳияи Мастчоҳи Нав, наша 65,000 сомонӣ мега, боз муомилат дорад. мошинча мега дӯстон краскаталар нест, 1 сола ҳуҷҷат дорад. мақсад ки 4 та дарош электропакет. номерҳои ватсапаш монага, номерҳои простоиш монага. марҳамат дӯстони азиз, занг бидед, маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш пурсон шавед. чормин мошини мо дӯстон Volkswagen грузовой қабул кардем. соли баромади 2008 сола, қарор дар шаҳри Бохтар, ҳуҷҷати солона дорад. мақсад ки моториш 5 тага, 6 та баллонош пачка, хулоса диска баллон ҳамаш пачка. хулоса мошина мега нав харидаям, дсе мошид, номерҳош транзитан. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳуҷҷат дорад, 1 сола ҳуҷҷат. кузуфаш мега умуман задагӣ пуштагӣ надорад. нарша 175 та мега, боз муомилаи хуб дорад. 175,000 сомонӣ, боз муомилаи хуб дорад дӯстон. номерҳои ватсапаш монага, марҳамат занг бизанед, маълумоти аниқтарашро аз худи соҳибаш пурсон шавед.
мегузарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Панҷумин мошини фурӯшии мо Porter 2 ҳаст. Грузовой Porter 2 ҳуҷҷати солона мақсад дорад. қарор дорад дар ноҳияи Мастчоҳи Нав. Нарша дӯстон 75000 сомонӣ мегӯям. Боз муомила дорад. Касоне ки мақсад Porter хар бошад, аз номи канали мо Насим Таҷи ҳатман салом расонед. Иншоалло боз арзон мекунад. Хулоса мегӯяд дӯстон мотор коробки хидоваш ҳамаш қоидави кор мекунад. Нахабдоз авади мешавад. Наша 75 мегӯяд. Боз муомила дорад. Марҳамат. номерҳо барои тамос дар экранои шумо. Марҳамат дӯстон муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш пурсон шавед. дӯстон азиз, шашумин эълони мо дар наҳор имза якто хона рӯй кардам. Хона бо квартира иваз карда мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Ёвун, Қулободи 2. 5 сотик замин 4 дар хона. дӯстон 5 сотик замин 4 дар хона. Хона мега д этажа ҳай. Дар дуюм этаже 3 дар хона дорад. Баня, ҳоҷатхонааш дар дуюм этаж ҳастанд. Дар дуруни хона коридор дорад. Ҳамаш қоидави, ҳама шароитош ҳастанд. Дар пеши хона ҳамаш қоидави мақсад магазин ҳаста, мактаб ҳаста, ҳамаш ҳаста бадро. хона евроремонт кардагия бадро ҳамаш қоидави. Хонара ба 3 дар хона иваз мекунем. Дар даруни ноҳия бошад ё ин ки дар ягон қишлоқи дигарам бошад. Хонаҳои канара агар ки бошад алиш мекунем. Вариантҳои алиширо мақсад мебинем ки тоғри ки гирифт баъд алиш мекунем. дӯстон номерҳои ватсапаш кардагия марҳамат муроҷиат кунед. мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузови седан ҳаста. Соли баромади 1997 мусола. Объём мотораш 1.6 литр. Коробка передачи механик. сӯзишвориш танҳо бензин. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. номерҳои транзит 4 та калпаки нав. Мошин краска талаб нест. Хулоса дӯстон мега мошинча бениҳоят состоянияш хуб мақсад тоза ҳай. Наша 33500 сомон мега. Агар кадоме ки аз номи канали мо Насим Таҷи салом расонад, иншоалло дӯстон боз муомилаи хуб дорад. марҳамат дӯстон, номерҳои барои тамос, номерҳои ватсапшанд. занг бизед, маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш дар канал подписация кунед, лайк кунедро фаромӯш накунед. иншоалло мо ҳам рӯза видеои наву нав, мошинҳои арзонро ба ҳари шумо пешкаш мекунем. Opel Vectra B ҳастад дути дӯстон. соли баромади 1997 мусола. Объём мотораш 1.6 литр. коробка передачи автоматик. сӯзишвориш танҳо бензин. мошин қарор дорад дар шаҳри Москва. наша дӯстон 180 рубли русӣ мега. боз муомила дорад. шаҳри Москва, Одесский район. хулоса автоматик аз рӯ заводӣ мешавад. наша дӯстон 180 мега. боз муомилаи хуб дорад. марҳамат кадоме ки агар аз номи канали мо Насим Таҷи гап зад, иншоалло боз арзон мешавад. номерҳои ватсапаш мо мегӯянд 4111. номерҳои ватсапаш, номерҳои пластош 87 88 47. ба ҳамин рақам дӯстон муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, кадоме ки мақсад комментариҳои хуб нависа, комментариҳои беҳтарин, комментариҳои ягон чиз мақсад паҳн насиҳат ё ин ки беҳтарин чизо бошад ё ки шӯхӣ ҳар шӯхӣ бошад, мо дар наҳори оянда ҳатман мо комментарии шуморо хонда мақсад дар видео мемонем. аз ҳаматон хоҳиш комментариҳои хуб нависед ки мо мотиватсияи хуб бутавад. масалан ҳамин комментари дӯстон дар ихтиёри ихтар чизе ки банависӣ мо розием дӯстон. ҳатман дастгирро фаромӯш накунед. мегузарем ба мошини навбатӣ BMW пятёрка ҳаста. соли баромади 1995. объём мотораш 2.8 литр. коробка передачи механик. сӯзишвориш танҳо бензин. мошин мега дӯстон краска талаб нест. қарор дорад дар ноҳияи Деваштиж Ғончӣ. наша 30000 сомонӣ мега. боз муомила дорад. марҳамат дӯстон, номерҳои ватсапаш, номерҳои пластоиш мондагиай, номерҳое ки мақсад номерҳои расияш 8966 номерҳои ватсапшанд. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед, маълумоти аниқтарашро аз худашон дастрас кунед. дӯстон, дар ҳамаҷо видеои мо ба охират ҳазор раҳмати калон барои касоне ки моро дастгир кардан ва подписация кунед, лайк кунанд, комментариҳо хуб нависед дӯстон. мақсад чӣ мошине мехоҳед ҳатман дар комментари нависед. иншоалло мо дар наҳори оянда ҳатман аз комментари ҷудо карда ба ҳари шумо пешкаш мекунем. хайр дӯстон, то видеои оянда, худованд нигаҳбонтон бошад.